салом дӯстон, дар топ 5 чемпионатҳои пурқуввати аврупоӣ бозиҳои даври навбатӣ баргузор гардиданд ки натиҷаи баъзе аз онҳо ғайриинтизор буд. Дар Англия якбора ду даста аз чаҳоргонаи Арсенал ва Ливерпул имтиёз аз даст доданд. Дар Италия Милан бо 1 мелангад. Дар Бундеслига Боруссия аз дастаи якуми Олмон ва рақиби асосии худ Бавария торумор шуд. Дар Испания пойгаи баробар мушоҳида мегардад. Баъди ҷамъбаст кардани ин давр ба хабарҳои трансферӣ таваҷҷӯҳ мекунем. Дар ин видео охирин навигариҳои олами футбол пешниҳоди шумо мешавад. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва моро тоб рақобатҳо интизор аст. Ньюкасл барои реванш гирифтан Дормунд меравад. Милан кӯшиш мекунад аз ПСЖ хол ба даст орад. Арсенал дар Лондон Севильяро пешвоз мегирад. Манчестер Юнайтед рақобат мебандад бо Копенгаген. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Алфонсо Дэвис ояндаи худро маълум намуд. Бозингари канадагӣ метавонад карьераи худро дар Реал Мадрид идома диҳад. Қисми бештари мутахассисон бовар доранд ки дифоъгари канорӣ метавонад тобистони соли оянда ба Реал равад. Дар авзанаи трансферии зимистона ҷалб кардани ин бозингар хеле душвор аст. Сабаби якум он аст ки Реал Мадрид бо эҳтимоли ғолиб дар фасли трансферии зимистона ягон бозингарро ба ҳайат ҷалб нахоҳад кард. Сабаби дум он ки Дэвис якним соли дигар бо Бавария шартнома дорад ва мюнхениҳо барои нигоҳ доштани ӯ ҳамаи чораҳоро андешида истоданд. Соҳибназарони соҳа бар он андеша ҳастанд ки имконияти овардани ӯ соли 2024 афзоиш меёбад. Он вақт Дэвис бо Бавария танҳо 1 соли дигар қарордод хоҳад дошт. Нархашам аз тобистони дар пешбурда дида арзонтар мешавад. Бавария барои ҳамин ҳам дар тарсу ҳарос ҳастанд. Онҳо медонанд ки тобистони соли оянда нигоҳ доштани Дэвис хеле душвор мешавад. Аз ин лиҳоз мюнхениҳо мехоҳанд масъалаи ӯро айни замон ҳал кунанд. Нақшаи Бавария он аст ки то анҷоми мавсими кунунӣ бо Алфонсо Дэвис қарордоди нави дарозмуддат ба имзо расонанд ва бо дили пур ба мавсим ворид гарданд. Аммо мағзи масъала он аст ки худи Дэвис ба лоиҳаи Бавария бовар надорад. Баъд аз он ки Оливер Кан ва Хасан Салихамиджиро аз кор ронданд, ин дифоъгари канадагӣ ба самти нави интихобшудаи роҳбарият бовар надорад. Аз ин лиҳоз ӯ қарордоди худро тамдид накард то тобистони соли 2024 дар сафи Бавария бозӣ хоҳад кард. Пас аз ин бошад ӯ шартномаи худро тамдид накарда бар сафи Реал Мадрид мегузарад. Аммо агар мушоҳида кунанд ки Бавария самти дурусти рушдро интихоб намудааст, метавонад аз андешаи худ гардад. Аз Реал Мадрид агар Ферлан Менди равад, онҳо таваҷҷӯҳи худро ба Алфонсо Дэвис боз бештар хоҳанд кард. Бе рафтани Мендиам овардани Алфонсо Дэвис ба Реал Мадрид рӯз то рӯз ба ҳақиқат табдил ёфта истодааст. Барселона ба нимҳиматгарони такягӯӣ ниёз дорад. Ориол Ромео он опорнике нест ки тавонад ба муддати солҳои тӯлонӣ дар ин мавқеъ бозии олӣ нишон диҳад. Классико нишон дод ки дар хатти нимовизаи такягӯии Барса бояд тағйиротҳои ҷиддӣ бошанд. Каталониҳо дар бозӣ бо Реал Сосидад ҳам дучори мушкилиҳои хеле зиёд буданд. Сосидадиҳо аз аввал то охир тавассути ҳамаи мавқеъҳо ҳамла мекарданд. Алахусус заифии мавқеъи нимҳимояи марказ ва наздик ба хатти дифоъ бар ало эҳсос мешуд. Чунин бозиҳо роҳбарияти Барселонаро ба андеша бурд. Акнун онҳо мехоҳанд дар авзанаи хариду фурӯши зимистона дар мавқеи опорник бозингари сатҳи олиро пайдо кунанд. Бе чунин футболбоз рақобатпазир будан бо дастҳои дигар дар саҳнаи бозиҳои аврупоӣ хеле мушкил мешавад. Қурра бо Барса раҳм кард, дар як гурӯҳ бо рақибони сабук ин тимро ҷо дод, аммо қадам ба қадам кори каталониҳо душвор шудан мегирад. Бе бозингари хатти нимҳимояи дифоӣ ба ҳадафи бузург расидан ба Каталония вазифаи душвортаринро хоҳад овард. Бозингарони хуби ин мавқеъро пайдо кардан кори душвор аст. Алахсус дар миёнаи мавсим табиист ки ягон даста намехоҳад мавқеи худро бо фурӯхтани опорникаш заиф кунад. Чунин трансферҳо бояд тобистон амалӣ шаванд. Ҷамол Мусиала имконият дорад ки бозингари Реал Мадрид шавад. Дар Реал ин бозингарро мехоҳанд дар сурати нокомӣ дар ҷалби Мбаппе ба сафи худ оранд. Шумо ба суоле дода мешавед, наомадани Мбаппе ба омадани Мусиала чӣ рабт дорад? Чун мавқеи Мбаппе ва Мусиала, нақши онҳо, стили бозиашон аз ҳамдигар куллан фарқ доранд. Шумо ҳақед, аммо аз нигоҳи маҳорат ва ояндадор будан Мусиала метавонад ба мадридиҳо хизмати бузург расонад. Голзан дар Реал пайдо мешавад. Дар ҳама давру замон дастаи шона Галиадр дошт, хоҳ номдор ва хоҳ беном. Қарордоди Мусиала бо Бавария то соли 2026 муҳлат дорад.
мюнхенҳо дар охири мавсими гузашта бо ин футболбози ҷавон қарордодро тамдид мекарданд. Дар охири мавсими гузашта гуфтушунидҳо бо роҳбарии директори варзиши онвақтаи мюнхениҳо оғоз шуд ва аммо баъдан Салихамиҷро аз вазифа ронданд ва гуфтушунидҳо қатъ гаштанд. Скаутони Реал аз он замон ҳамеша дар бозиҳои Мусиала қарор доранд. айни замон ҷамол дар дастаи шаҳри Мюнхен 8 миллион дар як сол мегирад. боварӣ омода аст ки тибқи қарордоди нав маоши бозингари 20-соларо баланд бардорад. Дар Реал аз 8 миллион ба Мусиала бештар хоҳанд дод. Марко Ройс мақсади анҷом додани корномаашро надорад. Ин бозингар аллакай легендаи Боруссия Дормунд аст. Ӯ тасдиқ кард, ки дақиқан пас аз анҷоми мавсими ҷорӣ ӯ ба карьераи футболиаш нуқта намонда корномаи худро идома медиҳад. Дар солҳои гуногун дастаҳои бузург ба Марко Ройс таваҷҷӯҳ доштанд. Гоҳе аз Англия диққати бузург ба Марко буд ва гоҳе аз Испания чунин таваҷҷӯҳ дида мешуд. Ҳатто замони Реал Мадрид хеле ҷиддӣ ба ин футболбоз мароғ зоҳир намуд ва аммо Ройс ба дастаи Боруссия Дормунд содиқ монд. Ӯ ният дорад, ки карьераашро маҳз дар сафи Дормундиё идома диҳад. Ба ӯ шаҳри Дормунд писанд аст. Аҳлу наздикони пайвандонашам ба ин шаҳр дил бастанд ва намехоҳанд тарки он созанд. Марко Ройс худаш гуфт, ки агар Боруссия Дормунд бо ӯ дар идома ҳам кор кардан хоҳанд, ӯ омода аст, ки чанд соли дигар баъиси футболбоз дар ин даста бошад. Боруссия Дормунд ҳам омода аст, ки шаҳрномаи легендаи клубро тамдид кунад. Пас аз карьераи футболбозиаш ӯ пурра омода аст, ки дар системаи дастаи шаҳри Дормунд кору фаъолияти берун аз майдониро оғоз кунад. Шояд дар ояндаи наздик мо Марко Ройсро ҳамчун мураббии кордон бинем. Ҳамчун бозингар ӯ беҳтарин аст, вале хеле бебарор мебошад. осебҳои пайваста ба Ройс имконият надоданд, ки потенсиалашро пурра истифода барад. ба ҳамин тамом боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.